салом бачаҳои азиз, биёед рӯи лавҳаро бо меваҳои фасли тобистон ором медиҳем. ана лавҳаи тайёримон. мо онро чун ҳар вақт аз қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. биёед якҷоя ба кори эҷодӣ шурӯъ мекунем. ман барои тайёр намудани лавҳа картони ранги сафедро интихоб кардам. акнун биёед аз қоғазҳои ранга мо аввал ана ин тарбузро тайёр мекунем. қоғази ранги сабзро гирифте, қаламро гирифта дар рӯи он мо тасвир мекунем. расми тарбузро паса тасвир намуда бо фломастери ранги сабз рангу бор мекунем. ана ҳаминта мо нақшонигори расми тарбузро нишон медиҳем. акнун мо расми тайёрии тарбузро бо фломастери ранги сабз рангу бор мекунем. фломастерро мегирем, ба рангу бор шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда саросима нашуда рангу бор мекунем. пурра мекунем. мо аввал гирди тарбузро ба назар намоён мекунем. мо ана ҳаминта гирди расми тарбузро пурра ба назар намоён кардем. акнун бед мо нақшонигори расми тарбузро рангу бор мекунем. ана ҳаминта пурра мекунем. бачаҳои азиз, ман боварӣ дорам ки шумо ҳамроҳи ман кори эҷодии хешро давом дода истодаед. ҳаминта мо рангубори расми тарбузро давом медиҳем. мо ҳаминта рангубори расми тарбузро ба охир мерасонем ва бо қайчи мебурем. мо рангубор карда ба охир расондем. акнун биёед қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. бачаҳои азиз, дар вақти бурдан саросима нашавед. мо расми тарбузро қариб бурида ба охир мерасонем. акнун бо ширеш ба рӯи қоғази ранги сафед мечаспонем. ширешро мегирем, мемолем. эҳтиёт карда ана ҳаминтар мечаспонем. акнун биёед бо қоғази ранги сурх дохили тарбузро пурра мекунем. қоғази ранги сурхро мегирем, қаламро гирифта дар рӯи он мо тасвир мекунем. мо дохили тарбузро ана ҳаминтар тасвир мекунем. паса тасвир намуда бо қайчи мебурем. тасвир карда шуде. акнун биёед қайчиро мегирем, ба бурдан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда саросима нашуда мебурем. пас аз бурида шудан мо расми тарбузро пурра мекунем. бачаҳои азиз, акнун дохили тарбузро пурра мекунем. мо ширешро мегирем, мемолем. акнун мечаспонем. ана ҳаминта фломастери ранги сурхро мегирем, рангу бор мекунем. мо корамонро давом медиҳем. ана ҳаминта мо дохили тарбузро рангу бор мекунем, пурра мекунем.
мо бо фломастери ранги сурух рангубори расм тарбузро ба охир мерасонем. акнун биёед фломастери ранги сиёҳро мегирем, донаҳои тарбузро нишон медиҳем. ана ҳаминтар рангу бор мекунем, пурра мекунем. пас аз рангу бор намудан мо расми тарбузро бо қайчи мебурем. мо рангу борамонро қариб ба охир мерасонем. ана бачаҳои азиз, як қисми тарбуз тайёр шуд. худатон зеҳмонда нигоҳ кунед. акнун биёед мо ана ин нимаи дигари тарбузро тайёр мекунем. коғази ранги сабзро мегирем, дар рӯи он мо тасвир мекунем. қаламро гирифта ба кор шурӯъ намудем. ана нимаи дигари тарбузро ҳам тасвир карда мо ба охир мерасонем. акнун биёед бо фломастери ранги сабз рангу бор мекунем. фломастерро гирифте ба рангу бор шурӯъ намудем. эҳтиёт карда саросима нашуда мо рангу бор мекунем, пурра мекунем. бачаҳои азиз, дар вақти рангу бор саросима нашавед. пас аз рангу бор намудан бо қайчи мебурем. нақшу нигори тарбузро ҳам нишон медиҳем. ана ҳамда мо пурра намудем. акнун биёед қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. пас аз бурида шудан бо ширеш ба рӯи коғаз мечаспонем. ана нимаи дигари тарбуз ҳам қариб тайёр шуд. акнун биёед онро ҳам бо ширеш мечаспонем. ширешро мегирем, мемолем. акнун дар рӯи коғази ранги сафед мечаспонем. ана ҳаминтар. акнун биёед коғази ранги сурхро мегирем, дар рӯи он мо тасвир мекунем. қаламро гирифте ана ҳаминтар мо тасвир мекунем. бачаҳои азиз, акнун биёед якҷоя бо фломастерҳои ранга дохили тарбузро рангу бор мекунем. мо аввал фломастери ранги сурхро мегирем, ба рангу бор шурӯъ мекунем. мо корамонро давом медиҳем. мо гирди дохили тарбузро пурра ба назар намоён карде. акнун биёед фломастери ранги сиёҳро мегирем, донаҳои тарбузро нишон медиҳем. ана ҳаминтар рангу бор мекунем. пас аз рангу бор намудан бо қайчи мебурем. ана нигоҳ кунед, то рафпурратару зеботар шуда истодааст. акнун биёед мо қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. пас аз бурида шудан бо ширеш ба рӯи коғаз мечаспонем. мо расми дохили тарбузро қариб бурида ба охир мерасонем. ана ҳаминтар мо пурра буридем. акнун биёед ширешро мегирем, мемолем. эҳтиёт карда саросима нашуда мечаспонем. ана ҳаминтар. акнун биёед расми тарбузро бо қайчи мебурем. мо аввал ана ин тарбузро эҳтиёт карда мебурем.
як қисми тарбуз пурра тайёр шуд. Акнун биёед қисми дигарашро мебурем. Қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. Эҳтиёт карда мебурем. қисми дигари тарбуз ҳам қариб тайёр мешавад. мо пурра бурида ба охир мерасонем. акнун биёед ширешро мегирем. аввал мо қисми калонашро гирифта ба он мо ширешро мемолем. бо расми тарбуз рӯи лавҳар ором медиҳем. ана ҳамин тар. акнун қисми дигарашро мегирем. ба он мо ширешро мемолем. бо тарбуз мо рӯи лавҳаро оро додем. ана ҳамин тар. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо қисман тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед аз коғази ранги зард мо ана ин шафтолуҳоро тайёр мекунем. коғази ранги зардро гирифтем, қат мекунем. мо расми шафтолуро ана ҳамин тар тасвир мекунем. пас аз тасвир намудан бо фломастерҳо рангу бор мекунем. мо тасвир карда шудем. акнун биёед фломастер ранги сурхро мегирем. ба рангу бор шурӯъ мекунем. ана ҳамин тар. дар вақти рангу бор мо саросима намешавем. мо рангу борамонро давом медиҳем. пас аз рангу бор намудан бо қайчи мебурем. мо бо фломастер ранги сурх рангу бори расми шафтолуро ба охир расондем. акнун биёед фломастер ранги норинҷиро мегирем. рангу бори расми шафтолуро давом медиҳем. ана ҳамин тар. мо рангу бори расми шафтолуро қариб ба охир мерасонем. акнун биёед мо қайчиро мегирем. ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда саросима нашуда. бачаҳои азиз, дар вақти буридан асло саросима нашавед. биёед бо шафтолуҳои тайёр рӯи лавҳаро ором медиҳем. ширешро мегирем. мемолем. ширешро молидем. кубикро часпондем. ба кубик мо ширешро мемолем. ана ин шафтолуро мо дар ин ҷо часпондем. боз мо ширешро мегирем. ба шафтолу мо ширешро молидем. инро ҳам мо бо кубик мечаспонем. ба кубик мо ширешро мемолем. эҳтиёт карда саросима нашуда шафтолу дигарро дар ин ҷо часпондем. акнун шафтолу охиронро гирифта ба он мо ширешро мемолем. кубикро часпондем. ба кубик мо ширешро мемолем. ҳамин тар бо расми шафтолуҳо мо рӯи лавҳаро оро додем. ана лавҳаи мо боз пурратар гардид. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед аз коғази ранги бунафш мо ана ин олуҳоро тайёр мекунем. коғази ранги бунафшро гирифтем. дар рӯи он мо тасвир мекунем. қаламро гирифтем. ба кор шурӯъ намудем. расми олуро пас аз тасвир намудан бо фломастер рангу бор мекунем. ана ҳамин мо тасвир карда шудем. акнун биёед фломастер ранги бунафшро мегирем. ба рангу бор шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда саросима нашуда мо рангу бор мекунем. пас аз рангу бор намудан мо бо қайчи мебурем.
ана ҳаминтар пурра мо рангубор мекунем. расми олуро мо ба назар намоён мекунем. дар вақти рангубор мо саросима намешавем. акнун бед расми олуро бо қайчи мебурем. қайчиро мегирем, ба бурдан шура мекунем. эҳтиёт карда мебурем. ана олуи дуюм ҳам пурра тайёр шуд. акнун биёед ширешро мегирем, ба рӯи лавҳа мечаспонем. ба олуи якум мо ширешро моридем. ана олуро мо дар инҷо часпондем. ана ҳаминтар боз мо ширешро мегирем, ба олуи дуюм ширешро молидем. кубикро часпондем. ба кубик мо ширешро мемолем. ана ҳаминтар бо расми олу мо лавҳаро боз пурратар намудем. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо то рафт пурратару зеботар мегардад. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед аз коғази ранги сурх мо анаин себро тайёр мекунем. коғази ранги сурхро гирифтем. қаламро гирифта дар рӯи он мо тасвир мекунем. мо расми себро паса тасвир намудан бо фломастер рангу бор мекунем. ана ҳаминтар тасвир карда шудем бо қалами оддӣ. акнун бед фломастерро мегирем, ба рангу бор шура мекунем. мо аввал гирди себро пурра ба назар намоён мекунем. саросима нашуда мо рангу борамонро давом медиҳем. ҳаминтар рангу борамонро бо фломастер ранги сурх қариб ба охир мерасонем. акнун бед фломастер ранги сиёҳро мегирем. акнун бед расми тайёри себро бо қайчи мебурем. қайчиро гирифтем, ба буридан шура намудем. мо эҳтиёт карда мебурем. ана расми себ ҳам пурра тайёр шуд. акнун биёед ширешро мегирем, мемолем. кубикро гирифтем, ба кубик мо ширешро мемолем. бо расми себ мо лавҳаро оро додем. ана ҳамин тавр. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо пурра тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. мо рӯи ин ду лавҳаро бо меваҳои фасли тобистон оро додем. бачаҳои азиз, дар ин ҷо намоиш навбати ғунча ба охир расид. мо ба шумо хайру хуш мекунем. хайр шод бошед.